Салом, тамошобинои азиз. 15 июлай имрӯз, аммо тайёрӣ ба ид, 20-да идай. Ва тамошобино, чи ба мо иқа рӯз набудем. Ман иқа видео кардагӣ, май ҳар ҷо ай рӯзои баъди клуб рафтан аллакай ма дига видео накардам, тамошобино, барое ки як якбора чанд кор биромад. Шанбе, якшанбе чи хеле дар видео гуфтагим, ҳамсоямон гузашт, ҳамин проблему қати ами чӣ қати будем, ёмушча ё бини саҳар қати биромадиям. Ана чӣ мегӯянд, ша як якбораам хеле мешава, ҳамсояи наздик чӣ хеле меши. Дар фикри ами уқа видеоам съёмка накардем. Баъди ӯ рӯзи душанбе бояд ман пул мепартофтам як карта да очам омадагия боло айдуюм этаж ҳамсояра дида гап задиста. Хулоса, чӣ, тамошобино, баъд рӯзи душанбе ман банк рафтам, бояд як картада пул мегзарондум, да картаи худб надоштум. Банкда то вақте ки навистеста будум, телефоном ғайб зад. Хай, хулоса, камера дидем, як занака, ами кампирам бигем мешава, қати навираш, ам навираш гирифта. Хай, ай ма телефоном ҳама вақт гиаданаш гиронай, гиаданаш гирон буд, ай рӯи гиадани ноҳияи дур рафтак да. Хай, намегум подробно. На душанбе, сешанбе, значит, чоршанбе дина бегаи соати 6 телефони маро овардан. Хай, бахшиш пурсидан, туда-сюда. Хай, подросток беақлам, халям хали. Хай, ман майла гуфтам, ҳеҷ гап надора, барое ки вақте ки ягон каса ё ягон ариза менависи, ягон кор мекунӣ, хай, мебаранд, маҳкам мекунанд, тамом. Нек проблемош дар оилаашай да. Инам чи мо чӣ халием, ис мерем, турма мерем, меоем, ам хеле бисёр проблемҳои вазбин дар оила да. Одам мерава, дар турма мешина, тамом. Хулоса, баъди ҳамин ман дига чанд рӯз видео накардам, аккаунтома даже паролоша намедонистам. Ва як якбора дина ҳам телефоном омад соати 6 ва шав канали таҷмама шоуи 2000 вай шуд, восстановить шуд. Хеле хурсанд шудам, як якбора ҳам телефон, ҳам аккаунти таҷмама шоу. Хай, 11 ҳазораш нашуд, 12 буд, чанд буд, даже ёдам омад, не ки просто якш шуд. Ҳамсоя овоз. Анаки, тамошобино, бо видео мекунам, мепартам тон и влог ам хел ай ҳар ҷо иқа иқа, барое ки влоги рӯзои набудагимай, барое ки ҳалол видео накарда будам, ба телефони Раҳмоналӣ карда будам, қашаи қашам ба телефони худам. Ба фикрам ки ай телефони Раҳмоналӣ оли видео да ҳама ҷоянд. Хай, сипас видео мешава. Тайёрӣ ба идай. Ана чӣ кардан дар кор? Имрӯз ман як гала кор дорам. Хай, ҳамаша видео мекунам, насиб боша. Раҳмат касоне ки қарӯзе ки мо набудем навистен ва ватсапум, ҳама чизам. Телефони ма ҳамақа вақт гирон будагида. Бовар мекунем, вақте ки телефон дар дасти худам мебуд, дар як рӯз ман ду бор заряд мебондум, не ки дар ҳамаи қарӯз дар 3 рӯз телефон бо чор заряд қадим омадагиай. Ман худам ҳайрон шудам. Даже ватсап да ҳар ҷо да навистиян одамо: «Хай, куҷо дид, чӣ хеле, куҷо шидӣ?» Раҳмат гуфтам, ки одамо мепурсанд. Хулоса, нам хеле, дӯстои азиз, ози бирам какаша кунам, мегум, ва ози ҳамин влоги чанд рӯзара якта када мепардомтон. Ана, тамошобино, ангурои мо қариб ки пухтиян. Очам омадагия, чӣ хеле ки гуфтам, ида насиб мо қурбонӣ дорем. Ана чӣ мекунем? Гӯспандхарӣ оли рафтан дар кор. Ягон кас гӯспанди фарбеҳақ надора бихарем, ҳамин наздикиҳои шаҳрда бошада. Фаррух мегӯяд, ки ҳаст дар колхоза. Гуфтам, вай колхоза то дар гарми 70 градуса меёри, мембра. Подписчику, Барсик мемра ай гармира. Ай хонаи кондиционер медрой, меброй берун, ҳамо хеку мегӯ, духовкара дараш мешид. Ина даже Барсик қариби ки мурдеста ай гармира. Чо кади гармӣ? На нафаси Барсик мегира, ай гармира мемра, бассейн бира. Тамошобинон, айнои гармӣ намурдиян ё мурдестиян, ё утка в духовке шидестиян. Ино утки в духовке. Э бу ов кор накардиста, мирӯз ки овра ҳуй кунем. Ваҳ, э дарахторо интаришдиям. Усухай. Тамошобино, ҳозир айни гармия, соат 3. Нигоҳ кунен, и дарахт чӣ хел гармида тобовар набуда. Да ҳама ҷоам хеле да баргош хеле қоқ шуда. Анҷир қоқ шуда. И поёнаку ахи нагумтон ки иҷа гуфтем савз мекунем, ябора ҳама қоқ шид. Беҳад гарме исоки, бовар кунед, шумо канали ки дуромадам, Нилуфар, одаморо инқа гарм мегӯ, ох, шумо дар ҳамин гармӣ бошед, ки беғарз ай гарм дига калимаи даҳантон намебурояд. Раҳ гашта намешавад, гарм, ташнагира мемурӣ, гарм. Умуман вообще хуши коркунӣ нест, гарм, ҳамаш таъсири анами гарм. Бо мода як майда шамола якҷо меояд, лекин чӣ хеле ки мебинӣ, ин замино чӣ хел сӯхтагӣ. Салом, тамошобинони азиз. Ана ирӯз влог сар мешава ай меҳмонӣ. Мо дар меҳмонием ба тётяи Манижа, дар хонаи Рухшон. Оле авқоташ дад кардистем, соат обед шидаки. Инҷода кондитсионер, инам парда надоранд. Ана фақат шумо арзонда мега, парда надорӣ, на парда нест дар меҳмонхона. Ҳозир мода шудагия, ки парда накунем. Кондитсионер мондагиай, не ки ҳамин кондитсионершо, чун кондитсионер моя хона калоне, барои дар хунук намешавад. Инам хеле нав хестам, рафтам, ди бо биё авқот кашидем, гуфтан. Бо омадам, зиям бурда ҳамҷа бихӯрам, ба хонаи худам сер биравам. Салом, тамошобинои азиз, хуш омадед ба канали ман. Чӣ хеле ки медонед, бо канали нави мара удалить кардан. Дига ман чанд рӯз тамоман хуши видео запись кунӣ надодак. Ма баъди клуб рафтан, амрӯзе клуб рафтам, хел шид. Имрӯз аллакай 11 июлай, зодрӯзи машай. Не ки мо гуфтем зодрӯз намекунем, просто як ош мекунем, насиб боша, агар насиб боша, баъд Норак рафтанем, амҷа зодрӯз мекунем. Ана чӣ гапо шид, дӯстони азиз, айқарӯз настроение тамоман набуд. Канали нав кушодум, ссылка шуда иҷа мемонам, будроен, подписаться кунед канали имрӯз бо Ёрова. Ва ина коронавирус дар ҳақиқат бисёр шуда. Ҳамсоямо дина мурдак, бачаи ёш, кӯдакош майда. Ана мо сари қати рафтем, харид кардем, омадем, камтара харид кардем, гуфтем я ош мекунем, мешинем худмон ба худмон. Беҳад ҳаво гарма, где-то 49 градусай, соат 1, соат 1:06 шудак, соат 6 шудак. Не ки чӣ хушм наметия, ки ҳамёда и ангури хеле шида. Типтириш вай хушм наметия. Хезам, ошпазам. Зоир гуфт мебиём, Ануш гуфт мебиём. Гуфтем ки хай, баъд Норак да метунем день рождения тамашара. Бо вай омадисен, хай ош хапда мекунам. Чӣ хеле ки гуфтам, дар хонаи ҳамсоя, ини ҳамсояи тарафи дасти чапи май, уне аис беҳад инсони хуб буд. Дер дер мебудем, иҷа бисёр зиндагӣ намекарданда. Манижа уже омада қади Фарида. Карим ака, хезам, ошпазим. Ҷабине анами зурай тиш боло мебурай, мерава. Оча бентени рӯз омада буд, мега ки дарвозаи мо калон неста, дарвозаи мо хади накушодагӣ буд ва иҷа стол птол хеле чизои дар корӣ бурдаиста буда. Оча бентен мега ки дао поён сангов, мега, ҷое ки дарё буд, ози уҷа чиштагия, ана хона шидагия. Мега, дар сангов рафтам, ҳама гуфтанд ма ки такси чӣ мурдай, такси чӣ мурдай. Мега, ҳайрон шудум, мега, хандам гирифт. Гуфтум: не, такси чӣ намурда, ҳамсояи такси рамнале. Гуфтум: ай хандара мурда. Гуфтум: диди, ҳама уже тра гур кардам, сари оли меомадиан хонамон. Ина ино э тамошобино, пишаки мо зоидак. Ина чандта, панҷта зоид, ина беременна на. Дубора инҷа мошин дига омадиан, дар хонаи мо мондагиан. Лада Приора. Пишак мо панҷта зоид, тамошобино. Наки мошини мардума. Тамошобино, оши мо ирӯз мурғи дасткӯш қатияй. Ин мурғ таърихи 3 ҳафтаина, 4 ҳафтаина дора. Меҳмон омада буд, мурғ оварда буд. 24-уми май. Бух, бача. Ҳамин да морозильник истода буд. Ба гуфтам, биё, ирӯза меқати ош кунем, мурғ қати. Ина пишак омада ждать дора, ки кай мурғакро мехӯранд. Яки майда қут палқут харида овардагим, сераи. Ва манам Манижа Умедулла як соати 9 омадагиай, 9-и саҳар ошхӯрӣ. Ва мутаассифона соат 6-и бегаҳ, 6 чанд, 6:11 шуд, ош тайёр нашуд. Ва мегӯм, чи хай қиртиқтон ош мегузара, масалан, хай дидестен вазъията. Хай, мегӯям, мо хабдам мехӯрем, ту ош ку. Хай, майли, гуфтам. И пардоҳомон ровно 2 моҳ шуд ношуштай. Ма ждать дорум, кай очпентин пардоҳоро ай фикри худа шуштанда мекана. Ё ба фикрам сип сиёҳ шаванд. Интернет надора очпентин, надеюсь, намебина ин вая видеоро. Агар ягон ҳамсоя ай поён нагаша, ки хосият дар интернет гуфт, ки ту пардоҳоро намешӯӣ. Пардоҳоро вай ба даст намешӯяд, фақат бояд бифурора карниза, аммо ай кольцо бигирава, ай дари ҳами ҷое ки стиралка дарун партоя. Усуш функсияи ма ҳамиқа функсия худша вай иҷро накардест. Тамошобино, ман ақсим ждать дорум. Хай, мебинем, тоида камакак дига вақт мон. Ина, подписчико, оши ба гӯшти мирғ. Ман ай омадагим якум бор оши ба гӯшти мирғ кардастам. Вай, соат 8 чиста, ҳамиқа гарме аст, ки бо гармии ало. Тамошобинои, на шавда иқақ ош кардем, небинед, ҳама каса шиштем болои кадда бо ҳамин зодгоҳ давха мера.